салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо доред, иншааллоҳ ки хубен ҳама. имрӯз дар аэропорти Домодедово қарор дорем, то ки як-ду ҳолатҳо шуморо хабаррасон кунем ва нафарҳое ки ба ватан рафтаниянд, нафарҳое ки ай ватан омаданиянд, маълумот дошта бошанд. фикр мекунам беҳтарин аст. аввалан кадом маълумотро ба шумо расонданем? Нафарҳое ки ба Тоҷикистон рафтанем, ҳамин рӯз бигем пиштанда нафарҳое ки ай Домодедово клуб Урал компания билет доранд ва нафарҳое ки дар стойка регистратсия шиштагианд, ҳар як нафарда бо бигем ки билет худаш места дора, бо ҳар як нафарда ай самолёт места фурӯхтастанд. 700 рубл, 1500 рубл, 1700 рубл. Чӣ гуфтанем мо ки вақте ки омадем, агар бига шумо да места дар кора мебигем, барои ки баъзеош бале дар кора мегана, пулша спорида наметонам, мааншон мекунам. бигем хабу бачаҳои аэропорт одав кардану заявлем, то ки ҳами камбудӣ нест шава, ҳамаи рейсҳо да ихел нестай, ҳамин рейс да ҳамин хел кардан, гуфтем ки хабаррасон кунем шуморо ки ҳамин хел ҳолатҳо да пурсидантонам мебигем беҳтарин мешавад. ва рекламаома мемонам, нафарҳои да билети ҳавопаймо дар кор мешавад, метавонед номерҳои мондагим да муроҷиат кунед ва нафарҳое ки дар Россия қарор дорем, билети донишҷӯӣ дар кор мешавад, ҳамин номерҳо да муроҷиат карда метавонед. нафарҳои мерафтагӣ да тафтиш чӣ хел аст? ҳолатҳое мешавад, ман мекунам ҳуҷҷат мепурсанд, вале муомила карда гузашта мешавад. Чандин нафарҳо буданд ва ҳафта нафарҳое ки меоянд, ягон тафтиш намекунам, бе ягон камбудӣ мегузаранд, мераванд. бигем ҳар гуна ҳолатҳо мешавад, на фақат дар Домодедово, дар ҳамаи аэропортҳо. Ай Россия рафтана гуфтастем, камбудӣ нашидестай, фақат нафарҳое ки қарз доранд ва баромаданшон ай Россия манъ кардагианд, ҳамон нафарҳоро мегардонанд. Дигаш бе ташвиш бигем, ҳамин як паспорти холӣ боша, мигратсионка, регистратсия, патент ё ки депортатсия ҳам ягон ҳуҷҷатам надошта боше, гузашта рафта метавонед. ва нафарҳое ки ай Тоҷикистон омаданиянд мегӯянд вазъият чӣ гуна, як хато накунем, 14 рӯз шид видео накардем, ягон дигаргуниҳо шидагия гуфта мепурсанд, мебигем. ранги пештара телефонҳоро мекобанд, ки ҷо мерем, дар ки ҷо кор мекунем, ҳамин хел саволҳо нафарҳои меомадагӣ маълумот бисёр ҷамъ кардагием. бигем дар ин масъала якта видео пурра мекунем, ба шумо мефаҳмонем. ва нафарҳое ки ай Россия ба ватан рафтанем, билет чӣ хел ки пеш 12-14 ҳазор да меёфтем, айни замон нарх наво як бора ба боло рафтагиай. бар назар бигирен ира. боқӣ паноҳи Аллоҳ, миннатдорум ай ҳаматон бошем.